Дунёи азиз, ассалому алейкум. Имрӯз мо ба ҳавои боронӣ, ин чӣ хел борон борида истодааст. Борон вобше сахт борид имрӯз шабашкати. Инҷа тифтели кардам дӯстон ва бошад рис ҷӯшон судам барои шавҳарам ва якас машқ мекунам. Инҷа дӯстони азиз комплекти нав гирифтам. Ина чалаш ҳаст буд, ба дигар ҷо монда гирифтам. Фақат ҳамин коробкаша хостам рӯра нишончам. Ана хел османский серебро дӯстони азиз. Беҳад хушрӯ бо нақл шудам ино. Дӯстони азиз, ана халин аз баниш отбеливатель гирифтам. беҳад нағз будай, ҳам либосҳои сафед мекунад, ҳам запахи бисёрам нағз дорад, приятнаям бӯи дорад. Стиркаба ҳам дасткатиам шит мешавад, ҳам стиральни ба қати айна якҷоя кунед мешавад. Беҳад нағз будааст дӯстони азиз. Аз ин гирифтам. Дӯстон ҳозир анхалин тонер мекунам рӯямба. Баъди тони вай кати чӣ мегӯянд номаша? Англисиш кати мегӯям, фақат русиш кати айдум бромад. Foam cleaner пенка дӯстони азиз, бахшиш пенка кати шудам пас инамин тонер кати рӯяма ватни дис кати мешакам. Беҳад бӯяша нағз мекунад, тоза мекунад дӯстон. Баъд эмбриалис мекунам. Ҳар саҳар иноя мекунам дӯстони азиз. Шаб бошад ҳозир нишон медиҳам. Дӯстони азиз, шаб бошад аз мана ин мекунам. Анамун тонерама мекунаму баъди ҳавай аз мерике ночной крем анамина мекунам. Беҳад нағз анамин. Барои маршина ҳама чӣ полностью реатона хел осветлять мекунад, хушрӯ мекунад. Дӯстони азиз, анҷо ҳозир ҳамаи обуфома тах карда мондам. Ин аз баҳор. Барои ҳамин ҳозир шумо ба яктакта нишон медиҳам. Инҷа ба ҳозир ма якташа мондагӣ, ина гулчаш ғалтидаги буд, худаш заказ кардам. Ина аз Тошкент заказ карда гирифтам. Инами гулчаша рӯҳ ба ғалтонда гирифтам, овардам аз сари нав садбаргба сос карда гирифтам. Ина дӯстони азиз манам ин якташ ҳозир дар коробка гирифта мемонам. Барои он ки либосомо имрӯз тах кардам ҳамаша хушк карда, кадомаш ки дар корне ҷамъ кардаем мондем. Ҳозир кадомаш ки бояд ман боз ҳозир сос кунам гирифта мондаги ман исто зинураш. Дӯстони азиз, ин хай весенный ваям обуфам. Инҷа ба чӣ? Инҷа ба аз Кристиан Диор гирифтаги туфлим мана. Беҳад нағз мебинам, кати ҳам классика мешавад, ҳам либосҳои мисол вай кати мешавад, платья харчо кати мешавад. Ана ин бараша нишон медиҳам. Ана дӯстони азиз, инаш аз Валентино. Ин намудаша дорам, ҳозир бо дигар намудашам дорам нишон медиҳам. Ана ин як намудаш. Ино ҳамаша нимаша аз Тошкан, нимаша аз хуҷам заказ карда гирифтам. Инҷа баям Душанбе баям ҳаст. Ҳозир гараш бо дӯстони азиз, ина ин обуфам аз ҳаминҷа гирифтагиам. Ина чанд сол пеш гирифтам, як орак пӯшидагиам дӯстон. Кадом туй ба пӯшидаги будам ба фикрам. Баъди ҳавай дигар ягон бор пӯшидагӣ нестам. Дӯстони азиз бовар кунед, як бор ҳаминам пӯшидагиам тамом. Ма бисёр ҳамин обуфом либосомам ки мехарам қимат як бор ду бор мепӯшам тамом дӯстон. Бо наваша мехарам, ҳами хеле одатам ҳаст. Намедонам чӣ ба ман ин халини коробкаш гузорида шуда бечорая. Ина ин обуфам бо инам бовар кунед як бор пӯшидаги ман дӯстони азиз. Ина пастакакашам буд, баъд манхалин каблукчаи мини дошт, аз ин гирифтагидам як бор пӯшидаги дӯстон. Коробкаша бояд даст кардам дар кор. Мана Валентино Гаравани дигар намуди туфлим бо аз Валентино.
اینا خط پوشیدم یه دو تیبل زیاد نی من беҳад хушрӯ качествоша бинед чӣ хеле ялаққусӣ ман бам халин чизои ялаққусӣ ва хушрӯ маъқул айда мисол ам хали скромный чизоя ман кам мепӯшам мисол ман халин туфлиҳое ки ҳастанд ку дӯстон корба мепӯшанд классика ам хали чизои ман кам айда ман бисёртар анам хали чизои калон ялаққусӣ тиллои калон хали борик хали чизои нағз намебинам барои мебинед ҳама туфлиҳомам дошт вай нежный ваяшу лекин хеле калон да гулош мисол ялаққусиёш ман инҷа дӯстони азиз полики таги дарамаш ҷустодам озир ҳамин фасли вай ба зимистон баҳор ба бисёр борону вай меборад ку барф ҳама ҷо тар лой мешавад вақти хона дар омадан ҳамин поликам фақат ҳамин чиркин мешавад кӯдаки майда дорам исун медавад намехоҳам ки ҳамин ҳама ҷош чиркин шавад да тез ҳамин 1 ҳафта 2 ҳафта ба шуда меистам так қатъи чиз чӣ мегӯянд номаша салфетка кати тоза карда меистаму бисёртар мешӯям ки ҳамин вай шавад да приятно шавад ана инҷа бошад дӯстони азиз қисми хӯрдани ширинӣ ба гузаштем пас аз анҷом додани ҳамаи корҳоям шишта ҳамхел ширинӣ мехӯрам шабоб ин буд як влогчаи имрӯзаи мо то влогҳои дигар хайр